салом алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. бародарон, имрӯза наварда мисли ҳар вақта 10 мошини фурӯшӣ дорем ки мошинҳои арзон бо нархҳои дастрас. чӣ хеле ки дар навар мебинед бародарон, мошинҳои фурӯшии имрӯза ҳастанд ва якта прескинакам ҳаста ки бародар рӯй кардаги ҳастай. бародарон, видеоро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред, дар комментария нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо дар кор ҳастед. дар видеои оянда ҳатман пешкаштон мегардонем. ва касоне ки чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошанд, метавонанд дар номраи имо WhatsApp мо ки дар рӯи экран мебарояд сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. мо боша видеонаварро сар мекунем, то охираш тамошо кунед, аз нархҳои мошинҳои имрӯза бохабар шавед. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо WhatsApp-атон поделитсия кунед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк поделитсия карданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннат дорем. дастгирии шумо пешраи мо ҳастай бародарон. рафтем мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. бародаро, якта прескинаки фурӯшӣ ҳастай ки қарор дорад дар шаҳри ҳисор. нархша 60,000 сомон мега, састани беҳтаринай. варианти алиширам ҳастай бародаро ки ба ягон портел мега алиш мекунем. кадомода ки мақсад дар кор ҳастай, ин рақамаш рӯи экран дар ҳастай. марҳамат занг занед. мерседес бенз C класс ҳастай бародаро. соли бароиш 1995, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.8. коробка передачаш механикай дар ҳолати беҳтарин қарор дорад бародаро. мошин састаниш беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. мотор, коробка ходовой ҳама 100%. қарор дорад дар шаҳри бохтар. нархша 40,000 сомон мега бародаро. харидори аниқ боша бо арзонша мекуна. вариантҳои алиширам ҳастай бародаро ки ягон мошин дар тоҷикистон ёки россия боша фарқ надорад, алишам мекунад. рақамаш рӯи экранда мебарояд. марҳамат занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Opel Astra G, соли бароиш 2000, сӯзишвори газу бензин, кузов хатчбек, объёмаш 1.6-16 клапан аст бародаро. коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. мотор, коробка ходовой ҳама 100%. документош хати тонировкаош 1 сола муҳлат доранд. консоли дора кор мекунад. гази евро 4, ҳамаш қоидавӣ, ягон камбудӣ дида намешавад дар мошин. мошин қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархша 53,000 сомон мега бародаро. бо арзонша мекунад. рақамаш рӯи экранда мебарояд. марҳамат занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро, агар мехоҳед мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар имо WhatsApp мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. Daewoo Nexi, соли бароиш 1996, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор 1.6-16 клапан ҳастай. агар ремень чика намега, мотораш намезанад. мошин 3 моҳаи дига документош муҳлат доранд. састани беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нархша 13,000 сомон мега бародаро. бо муомиларам дорад. вариантҳои алиширам ҳастай бародаро ки танҳо ба автомат алиш мекунад. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебарояд. занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Opel Vectra B, яъне дути ҳастай бародаро. соли бароиш 1995, сӯзишвори танҳо бензин, кузов седан, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикай, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. чӣ хеле ки дар навор мебинед бародаро, мошин састаниш беҳтаринай. радной краска, ходовой, мотор, коробка ҳама 100%. задагӣ пӯшидагӣ умуман надорад. консонер, электропакет, люк дорад. мошин як дастхати гаштагиат, такси задагӣ нестай. ягон камбудӣ надорад. танҳо ҳуҷҷатош бародаро бочидагианд. сирошна бародарда сум дар кор шуда, сабаби фурӯхтанаш ҳамин ҳастай. қарор дорад дар шаҳри душанбе, гипрозинда бародаро. нархша 26,000 сомон мега. бо арзонша мекунад. марҳамат, рақамаш рӯи экранда мебарояд.
занг занед маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Daewoo Tico соли бориш 1996 сӯзишвори танҳо бензин кузов хачибек объёмаш 1.4 коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин беҳтарина ягон камбудӣ ва расход надорад. хаддавои матоъ коробка ҳамашда гап неста мегӯяд 5 литр бензин хати 110 км мегардад. мошин қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ. нарша 18 000 сомон мегӯяд бо арзоншон мекунад. вариантҳои алиширам ҳаста бародар ки ба ягон Opel Astra J Caravan қати алиша мешава. мақсад болои пул метиябо. марҳамат рақамаш рӯи экранда мебурад. занг занед маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки дар канал меҳмон ҳастед хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеоморо дар имо ватсапатон поделиться кунед. Opel Zafira соли бориш 1999 сӯзишвори танҳо бензин кузов седан объёмаш 1.8 коробка передачаш автомате дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин состояниш беҳтарина ягон камбудӣ надорад. матоъи коробка хаддавои ҳамаш хубай. авария задагӣ пустагӣ умуман мегӯяд надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 45 000 сомон мегӯяд бо арзоншам мекардай. рақамаш рӯи экранда мебурад. занг занед маълумотҳои дигарро аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. BMW 3 серия ҳаста бародаро соли бориш 2000 сӯзишвори танҳо бензин кузов седан объёмаш 2 коробка передачаш механикаи дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин состояниш бародаро беҳтарина ягон камбудӣ надорад. 4 та электропакет автоподъёмник матоъ коробка хаддавои ҳамаш 100%. ҳуҷҷатош то моҳи июнад танировкош буда то моҳи декабра муҳлат дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 44 000 сомон мегӯяд бо арзоншон мекунад. рақамаш рӯи экранда мебурад. марҳамат занг занед маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро расходи мошин мегӯяд бензин дар трасса 8 литр дар шаҳр бошад 10 литраи расходаш. BMW 3 Series соли бориш 2008 сӯзишвори танҳо бензин кузов седан объёмаш 2 коробка передачаш автомате дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин состояниш қариб ки вагонӣ астай. матоъ коробка хаддавои ҳамаш 100%. ҳуҷҷатош нав кардагият то инами 6 моҳи апрели соли 2023 муҳлат доранд. кондитсионер электропакет кожани салон чизе ки мақсад дар кор астед дар мошин ҳамаш дар мошин ёфт мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 98 000 сомон мегӯяд. харидори аниқ бошад. марҳамат рақамаш рӯи экранда мебурад. занг занед маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Vectra A соли бориш 1995 сӯзишвори танҳо бензин кузов седан объёмаш 1.6 коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бародари мошин танҳо документош бутсаган халос дигар ягон камбудӣ надорад. матоъ коробка хаддавои ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 18 500 сомон мегӯяд бо арзоншам мекардай. вариантҳои алиширам ҳаста бародаро. марҳамат занг занед вариантҳоро пешниҳод кунед. бародарон хе мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед метавонед дар имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеоморо дар имо ватсапатон поделиться кунед. раҳмат бародаро барои дастгириятон. Opel Vectra A соли бориш 1995 сӯзишвори танҳо бензин кузов седан объёмаш 1.6 коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин состояниш беҳтаринай бе ягон камбудӣ расход надорад. матоъ коробка хаддавои ҳамаш 100%.
ҳуҷҷатош яксола ҳастанд. 4 та баллони резини аккумулятори нав. варианти арзиши бародарон надорад, танҳо сум дар кор буда ба ҳамин хотир мефурӯшаш. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 21500 мега. рақамаш рӯи экранда мебурад. марҳамат занг занед, маълумотҳои дигара аз хариди соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро, ин ба 10 та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. агар шумо ҳам чизҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеоморо дар имо ватсапатон поделитсия кунед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк поделитсия карданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо аст. хайр, то видеоҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.